ба маҳдудкунии дастрасӣ ба иттилоот нисбати ҳуҷҷату иттилооти зерин роҳ дода намешавад. қонунҳо, дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқие ки мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ҳатман нашр гарданд. дар бораи ҳолатҳои фавқулодае ки ба бехатарӣ ва саломатии аҳолӣ таҳдид менамоянд, пешгӯиҳои расмии онҳо, иттилооти экологӣ, метеорологӣ, демографӣ, санитарию эпидемиологӣ ва иттилооти дигаре ки барои таъмини бехатарии шаҳрвандон, маҳалҳои аҳолинишин, объектҳои истеҳсолӣ ва ғайра зарур аст. дар бораи имтиёзот, ҷуброн ва сабукиҳое ки аз онҳо шаҳрвандон, шахсони мансабдор ва ташкилотҳо бархурдоранд. дар бораи ҳолатҳои вайрон намудани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, инчунин ҳуқуқу манфиатҳои қонунии шахсони ҳуқуқӣ. дар бораи фаъолияти мақомоту ташкилотҳо ва шахсони мансабдори онҳо. қисми дуюми моддаи 5 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳуқуқи дастрасӣ ба иттилоот.